Assalomu alaykum. G'olibi davri duyumi aksiya tilo burd namoyed мизоҷи мо Негматов Раҷабалӣ мебошанд. Муборак бошад. Ман Негматов Раҷабалӣ 2 сол шуд ки мизоҷи Эсхата банк ҳастам. Дар бораи аксияи тило бурд намоед шумо аз куҷо маълумот гирифтед ва барои иштирокчиёни навбатӣ чӣ гуфтаниҳо доред? Ман аз саҳифаи Инстаграм реклама аз саҳифаи Эсхата банк дида ва бурд намудам ва дигар мизоҷонро тавсия медиҳам ки бо Эсхата банк бошанд. ҳангоми аз бонки Эсхата ба шумо занг зада гуфтанд ки шумо ғолиби аксияи тило бурд намоед гардидед. ҳиссиётҳои шумо чӣ гуна буд? Вақте ки маро аз Эсхата банк занг заданд, аввалин бор аз ҳиссиёти баланд ба пеш модарам рафта гуфтам ки ман аз бонки Эсхата тило бурд намудам. Ман ташаккури худро ба Эсхата мерасонам ки чунин иқдомҳоро барои муштариён пешкаш мекунад ва оянда ба иштирокчиёни навбатӣ тавсия медиҳам ки бо иқдоми тило бурднамо иштирок карда ва мисли ман тило бурд намоянд. Салому алайкум. Ғолиби даври дуюми аксияи тило бурд намоед мизоҷи мо Tasnima Kamala. муборак шавад. Rahman. Табрик. Rahman. Сертификатро метед? Муҳтарам мизоҷ, сиз қайердан билдиз ки ана шу бизга аксия кетyapti? Telefonimga soобщение keldi. Tilla buridan dedi. Keyin aksiya bo'lyapti. O'shaning uchun men bir marta telefon qilishdi bankdan. Ishonmadim. Keyin ikkinchi bor yana telefon qildi, keling dedi, ishonmadim. Pasportingizni olib keling dedilar. Bordim. Keyin haqiqatdan yutgan ekanman. Siz ana shu boshqa mana klientlarga nima sovet berasiz? Nima Esxata bilan ishlanglar, ishlab qilinglar. Esxata yaxshi bank. O'ynanglar aksiyada. Yutinglar menga o'xshab. Ahmad opajon muborak bo'lsin. Rahmat. Ana bizni aksiyalarimizga ishtirok qiling. Nasib. Opajon. Esxata banki bilan ishlanglar. Aksiya bo'lyapti. Mana men bir marta telefon qildi, ishonmadim. Ikkinchi marta telefon qildi, ishonmadim. Esxata bankiga bordim. Haqiqatdan shu tiloni yutgan ekanman. Sizlar ham ishtirok etinglar. Shu Esxatadan ishtirok etib 20 grammlik tiloni yutishlaringni istayman. Assalomu alaykum mizoji muhtaram Mirzoy Safina. Tabrik, шумо ғолиби даври дуюми аксияи тило бурд намоед гаштед. Аз номи роҳбарияти банки Эсхата шуморо табрик мемоем ки ғолиби даври дуюм гаштед. Марҳамат, сертификатро худро қабул намоед ва ин сабикаи тилои 10 грамма ҳамчун тӯҳфа аз ҷамъияти саломатшудаи банки Эсхата ба шумо. мизоҷи муҳтарам, шумо дар бораи ин аксияи тило бурд намоед аз куҷо хабар дода шудед? Ба ман шавҳарам хабар дод. Шавҳарам дар Федератсияи Россия ба ман пул интиқол мекунад. Ман дар инҷо истифода мекунам. Беҳтарин. Шумо оиди хизматрасонии банки Эсхата қаноатманд ҳастед? Ман миннатдор аз сардори шӯъбаи банки Эсхата чунин иқдомҳоро ба раҳ мемонам. Мардум истифода мекунад. баъд аз хабардор шудане ки шумо ҳамчун ғолиби даври дуюми озмуни тило бурд намоед шудед, худатонро чӣ хел ҳис кардед? Вақте ба ман занг задан, ман бовар накардам. Ман фикр кардам ки ба ман ягон кас шӯхӣ мекунад. Баъд мақсад фаҳм мондан ки ҳамехам ман бовар накардам. То ба шӯъбаи банки Эсхата нарафтам, бовар накардам. ҳангоми хабардор шудан ки ғолиб шудед, якум хурсандиро ба ки гуфтед? Хурсанди шавҳарро ҳангоми гуфт шудан? Беҳтаред. шумо ҳамчун мизоҷи банки Эсхата ба дигар мизоҷони банки Эсхата ки дар ин иқдом иштирокчианд чӣ тавсия медиҳед? Тавсия метавам иштирок кунам, чунин бурд намоям, ин ғолиб шавам. як борга ба шумо табрик ки шумо ғолиб гаштед. Ба шумо барои кор Раҳмат. тамом мебарем. Раҳмат.